Ба номи Худованди ҷону хирад. Дуруди гарму ҷӯшони моро бипазиред, ҳамзабонони ҳамзамони дуру наздик, ҳаводорони каломи ноби форсӣ, дарии тоҷикӣ. Акнун омадем ба гуфтори 57-уми шоҳномаи безаволи ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ. Достони номанавиштани Зол наздики Сом ва аҳвол намудан. Сипаҳбанд нависандаро пеш хонд, дил оганда будаш ҳама барфишонд. Яке нома фармуд наздики Сом, саросар навиду дуруду паём. Ба хат аз нахуст офарин густарид, бадон додгар ку замин офарид. Аз ӯй аст шодӣ, аз ӯй аст зур, худованди Ноҳиду Баҳрому Ҳур. Худованди ҳасту худованди нест, ҳама бандагонему эзид якест. Аз ӯ боду бар Соми Найрам дуруд, худованди кӯполу шамшеру худ. Ҷамонандаи дизи ҳангоми гард, чаронандаи каргас андар набард, физояндаи боди овардагоҳ, фишонандаи хун зи абри сиёҳ, гирояндаи тоҷу заррин камар, нишонандаи шоҳ бар тахти зар. Ба мардӣ ҳунар дар ҳунар сохта, сараш аз ҳунарҳо барафрохта. Чу Соми Наремон гаҳи корзор, ба мардӣ на ҳасту набошад савор. Ман ӯро басони яке бандаам, ба меҳраш равону дил огандаам. Зи модар бизодам бадон сон ки дид, зи гардун ба ман бар ситамҳо расид. Падар буду дар нозу ҳаззу паранд, маро бурди Симурғу дар кӯҳи Ҳанд. Ниёзам бадон ку шикор оварад, або бачаам дар шумор оварад. Ҳаме пӯсту аз боду бар ман бисӯхт, замон то замон хок чашмам бидӯхт. Ҳаме хонданди маро пури Сом, бар авранг буд Сому ман бар куном. Чу Яздон чунин ронду андар бивиш, бар ин гуна пеш оваридам равиш. Кас аз ҳукми Яздон наёрад гуреғ, агарчи бипаррад барояд ба меғ. Синон гар ба дандон бихояд далер, бидаррад зи овози ӯ чашми шер. Гирифтори фармони Яздон бувад, вагар чанд дандонаш сандон бувад. Яке кор пеш омадам дилшикан, ки натвон намуданш бар анҷуман. Падар гар далер асту нар аждаҳост, агар бишнавад рози кеҳтар равост. Ман аз духти меҳробу гурён шудам, чу бар оташи тез бирён шудам. Ситора шаби тира ёри ман аст, ман онам ки дарё канори ман аст. Ба ранҷе расидастам аз хештан, ки бар ман бигиряд ҳама анҷуман. Агарчи дилам дида чандин ситам, нахоҳам задан ҷуз ба фармонат дам. Чӣ фармояд акнун ҷаҳон паҳлавон, раҳонам аз ин дарду сахтӣ равон. Сипаҳбад шунид он чӣ мӯбад бигуфт, ки гавҳар кушода кунад аз нуҳуфт. Зи паймон нагардад сипаҳбад падар, бадин кору дастуру бошад магар. Ки ман духти меҳробро ҷуфти хеш кунам, ростиро ба оину кеш. Падар ёд дорад ки чун мар маро баду боз дод эзади доваро. Ба паймон чунин гуфт пеши гурӯҳ, чу бозоваридам зи Албурзу кӯҳ, ки ҳеҷ орзу бар дилат наксилам, кунун андарин аст баста дилам. Саворе ба кирдори Озаргӯш аст, зи Кобул сӯи Сом шуд баду аст, зи Кобул сӯи Сом шуд бар ду аст. Бифармуду гуфт: ар бимонад яке, набояд туро дам задан андаке. Ба дигар сабук барнишин у бирав, бадин сон ҳаме тоз то пеши гав. Фиристода аз пеши ӯ бод гашт, ба зер андараш чарма пӯлод гашт. Чу наздикии гургсорон расид, якояк зи дураш сипаҳбад бидид. Ҳаме гашт гирди яке кӯҳсор, ҷаҳондида юзу раманда шикор. Чунин гуфт бо ғамгусорони хеш, бадон кордида саворони хеш: ки омад фиристодаи кобулӣ, ба зер андараш чармаи зобулӣ. Фиристодаи зол бошад дуруст, аз ӯ огаҳӣ ҷуст бояд нахуст. Зи дастону эрону аз шаҳриёр ҳаме кард бояд сухан хостгор. Ҳам андар замон пеши ӯ шуд савор, ба даст андарун номаи номадор. Фуруд омаду хокро бӯса дод, басе аз ҷаҳонофарин кард ёд. Бипурсиду бистуду аз ӯ нома сом, фиристода гуфт он чӣ будаш паём. Сипаҳдору бикшод аз он нома банд, фуруд омад аз теғи кӯҳи баланд. Суханҳои дастон якояк бихонд, бипажмурду бар ҷои хира бимонд. Писандаш наёмад чунон орзуй, дигаргуна пиндошту ӯро ба хӯй. Чунин доду посух ки омад падид, сухан ҳарчи аз гавҳари ӯ сазид. Чу мурғи жаён бошад омӯзгор, чунин коми дил ҷӯяд аз рӯзгор. Зи нахчир ки омад сӯи хона боз, ба дилаш андар андеша омад дароз. Ҳаме гуфт: агар гӯям ин нест рой, макун доварӣ, сӯи дониш гирой. Бари додгар низу бар анҷуман набошад писандида паймоншикан. Агар гӯям орею комат равост, бипардоз дилро бадон чат ҳавост. Аз ин мурғ парварда зон девзод чӣ гуна барояд ҳамоно нажод. Сараш гашт аз андешаи дил гарон, бихуфту наосуда гашт андарон. Сухан ҳарчи бар банда душвортар, дилаш хастатар зону тан зоратар. Кушодатар он бошад андар ниҳон, чу фармон диҳад кирдгори ҷаҳон.